ҳамада салом алейкум бародари азиз, як бор дигар хуш омадем ба канали Мошини Савдо. дар навори имрӯза мо гап мезанем дар бораи 12 мошини фурӯшӣ аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. Мошинои хубанд, мошинои беҳтаринанд, нархҳои дастрасанд. Навора то охира бародаро тамошо мекунем, дастгириро фаромӯш намекунем. шахсоне ки якум бор дар канали мо меҳмонанд, ҳатман обуна шавен ва шахсое ки мошини фурӯшии замин, хона доранд ва мехоҳанд ки дар шабакаи мо ба реклама бигзоранд, бародаро марҳамат, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурояд, ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгиротон бародаро, барои лайкотон миннатдорем. фикротона ҳатман дар комментария нависем ва мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. курси имрӯза боша бародаро 1000 рубл 153 сомони тоҷикӣ. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшии мо ҳаст BMW 3 Series, соли барориш 2000 сол, кузуфи седан, ранг боша сиёҳ, сӯзишворӣ боша бензин, мотор 1.8, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мега соҳибаш. бензини холия, газ надора, хадавоиш соза 1 моҳи дига ҳуҷҷат дора, фавран фурӯхта мешавад. қарор дора мошини мо дар шаҳри ваҳдат бародаро. нақша боша гуфтесай 38 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 246 000 рубл. харидори аниқ боша мега муомила дора. марҳамат бародарои мошинхар, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва дуюм мошини фурӯшии мо ҳаст Opel Astra J, соли барориш 1998, кузуфи универсал, ранг боша сафед, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, 6 моҳи дига ҳуҷҷат дора, газзадагӣ нестай, хадавои мотор 100% гуфтай. шахсони харидор мошин боша қарор дора дар шаҳри Душанбе. нархи мошина боша гуфтесай соҳибаш 35 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 227 000 рубл. харидори аниқ боша савдо мешавад. марҳамат шахсони мошинхар, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. сеюм мошини фурӯшии мо Daewoo Leganze, соли барориш 1998, кузуфи седан, мотор 1.8, сӯзишворӣ боша газу бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора, мега кондисионер кор мекунад, хадавои мотор 100% ҳуҷҷат дора, документош яксола ҳастай бародаро гуфтай. срочно фурӯхта мешавад. қарор дора мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро. нақша боша гуфтесай 11 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 71 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай марҳамат занг зананд. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти бештар дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти бештараи ин бародар дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшии мо Lada Priora, соли барориш 2011, кузуфи седан, ранг боша мокри асфалт, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора, ҳамаш 100% гуфтай, срочно фурӯхта мешавад. қарор дора мошини мо дар шаҳри Душанбе. нақша боша гуфтесай 30 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 194 000 рубл. харидори аниқ боша савдо мешавад. марҳамат шахсони мошинхар, рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. ба ногуфтан нагзарем бародаро. шахсое ки мошини фурӯшии замин, хона доранд, бо як бор дигар такрор мекунем, мехоҳанд ки дар шабакаи мо реклама кунанд, марҳамат, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурояд. ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои таваҷҷуҳтон бародаро. панҷум мошини фурӯшии мо ҳаст Opel Astra F, соли барориш 1995, кузуфи седан, ранг боша сурх, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка механика. мошинча беҳад тоза, мега як дастгаштаги, вагон гирифтагӣ мешавад, краскаш радное, ҳамаш раднои хиҷа гуфтай, задагӣ пусидагӣ варид надора, ягон расход намекунӣ, фақат мешини мошина ҳай мекунӣ гуфтай. қарор дора мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро. нақша боша гуфтесай 27 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 175 000 рубл. харидори конкретни боша, мега марҳамат занг занед. бародарои мошинхар, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. шашум мошини фурӯшии мо ҳаст ВАЗ 2114, соли барориш 2007, кузуфи хетчбек, ранг боша мокри асфалт, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, срочно фурӯхта мешавад.
қарор дорам мошини мо дар шаҳри Кӯлоб бародаро нақша боша гуфтеса 25 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешава 162 000 рубл. харидор яъне боша савдо мешава. марҳама шахсони мошинхар. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. барои маълумоти бештар лайкгузориро фаромӯш намекунем бародаро ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. ҳафтум мошини фурӯши мо ҳаст. ВАЗ 2115 соли барориш 2008 кузуфи седан ранг боша сиёҳ мотори 1.5 сӯзишворӣ боша бензини холӣ коробка механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора гуфта 97 000 гаштагия 4 баллони навдора акклиматор нав сарапина надора ягон камбудӣ надора гуфта срочно фурӯхта мешавад. қарор дора мошини мо дар шаҳри душанбе бародаро нақша боша гуфтеса 31 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 201 000 рубл. харидор яъне боша гуфта биёи ай пеш бинем чақчақ мекунем. марҳама шахсони мошинхар. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. мегзарем ба эълони ҳаштум. Opel Astra F соли барориш 1994 кузуфи хетчбек ранг боша мокри асфалт авпио мотори 1.6 сӯзишворӣ боша бензин газ коробка механика. мошин 100% мега мотор хадавои 100% техас мотор то охири сола ҳаста 4 баллони нав дора срочно фурӯхта мешавад. қарор дора мошин мо дар шаҳри хуҷанд бародаро нақша боша гуфтеса 24 600 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 159 000 рубл. харидор яъне боша савдо мешавад. марҳама шахсони мошинхар. барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. наҳум мошини фурӯши мо аст. Hyundai Sonata соли барориш 1995 кузуфи седан ранг боша серебристӣ мотори 1.8 сӯзишворӣ боша газу бензин коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега кондитсионер дорад телевизор 4 дар электропакет састани мошин гуфта нормалния. харидор яъне боша марҳамат занг зана. қарор дора мошини мо дар шаҳри душанбе бародаро нақша боша гуфтеса 13 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 84 000 рубл. харидор яъне боша савдо мешавад. марҳама шахсони мошинхар. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. даҳум мошини фурӯши мо ҳаст. Lada Priora соли барориш 2013 кузуфи хетчбек ранг боша мокри асфалт мотори 1.6 сӯзишворӣ боша бензини холӣ коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора срочно фурӯхта мешавад гуфта қарор дора мошин дар шаҳри душанбе бародаро нақша боша гуфтеса 33 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 214 000 рубл. нархи охирша гуфта савдо дигар намешавад. марҳама шахсони мошинхар. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фурӯши мо ҳаст. Kia Sportage соли барориш 1996 кузуфи кроссовер ранг боша сиёҳ мотори 1.8 сӯзишворӣ боша дизел коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора срочно фурӯхтан дар кор гуфта пул зарура. мошин 100% ягон камбудӣ надора. қарор дора мошини мо дар ноҳияи Конибодон бародаро нақша боша гуфтеса 11 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 71 000 рубл. харидор яъне боша гуфта бо савдо мешавад. марҳама шахсони мошинхар. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештари худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мошинро нақши арзон гуфта бародаро марҳамат занг занед ай даст натен. 12 мошини фурӯши мо ҳаст. ВАЗ 2114 соли барориш 2002 кузуфи хетчбек ранг боша сафед мотори 1.6 сӯзишворӣ боша газ бензин коробка механика. мошинча дар ҳолати хуб қарор дора мега соҳибаш мотор коробка 100% баллонош 80% ҳуҷҷатҳои солонааш буд шидагия срочно фурӯхта мешавад. қарор дора мошини мо дар шаҳри душанбе бародаро нақша боша гуфтеса 9800 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 63 000 рубл. харидор яъне боша гуфта савдо мешавад. марҳама шахсони мошинхар. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар ва бародарои азиз дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мераса. раҳмат ки то охира тамошо кардем. моро дастгирӣ кардем. миннатдорем дӯстон ва дӯстони азизи мо 2-3 рӯз пас эълонҳои нав ба нави мошинҳои фурӯшӣ дорем. то навори оянда худтон эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мову шумо бошад. хайр.